ассалому алейкум дӯстони азиз, тамошобинои канали мо. имрӯз ман мехоҳам шумода як канали ютубии дигара тавсия диҳам. Канали Ноза Шоп Сибир. Чӣ хеле ки мебинед дар иҷа либосора мемонанд барои фурӯш: сатр, куртаҳои мусулмонӣ, куртаҳои дарози маҳкамаки хушрӯ, умуман ҳамаи чӣ. Борои Турсиян, сифатҳошон беҳтаринанд. Медроед тамошо мекунед, интихоб мекунед, доставка ҳамаи ҷо дора. Мо қадри ҳамин канал худо хоҳа ҳамкорӣ мекунем дар оянда ва бо чизи новинка бошад дар ҳамин канал, чӣ борои нав биёранд, мо шумо дар як лав нишон медиҳем. Ногуфта намонад духтарако, ҳамин канали Ноза Шоп Сибир ватсап группаи худша дорад. Ман ҳозир дар ҳамин поёни видео ҳам ссилкаи канала мемонам, ҳам ватсап группара мемонам. Шумо медроед рӯи ватсап группа меҷиқен, сразу уже группада пайваст мешавед ва новинкаҳоро мебинед. ҳар рӯз уҷада новинкаҳоро мепартоянд. Борои нава, размерша уточнять мекунед, моделша, материалша ва доставка чӣ хеле ки гуфтам ҳастай. Ана барои ҳамин ки ай борои нав беҳтарин, сифати хуб, қафо намонен, ҳатман дар канали Ноза подписатсия кунед ва группаи ҳамин либосои Нозада дромада подписатсия кунед. Тамошобинон, ман чикор кардам? Курткама дар стиралка шуштам. То ҳамиқа вақтам ман любой курткара дар стиралка мешуштам. Ягон мушкилӣ пайдо намешид. Озмозиам соз нашидай. Ана ҳама курткаҳо дар стиралка мешуштам. Хай буд қоқ мешид, мепӯшиди. И курткара чӣ хеле ки медонем, ман ай Беларусия харидам. Тобистон рафтам, зимистон шид уже дар моҳи сентябр дар оҷа ҳамаха хунук буд. Ман 26 сентябр ай Беларусия омадам, неки ҳамин 10-15 уже хунук буд уҷа. Инҷа куртка харидан одамо. Хулоса берун намери ту Испанҷоро. Не, оз бе ман видео макунам. Баъд духтаро короче курткара медоне чанд сум харидагим. Курткара 60 рубли белорусский ҳай. 70 рубли белорусӣ ҳамақа. Хай хулоса ман ира шуштам духтаро. Хей тоза шава, остинаш хай чикин мешава ку. Баъд ки омад? Ки ту? Шараф амҷи камерай мара индухе мехапи ман курткама нишон тим. Не мехе. Мара нева ана бояд духтарош моира бине чишта. Дурун шабине нишонта. Дидестем чӣ бояд кард? Подписчико қафо бешараф бинанд чихешта. Ой мара нагири. Нигоҳ кунед пахтаҳо дар гуҷо ҷамъ шиданд. Дидестем на камераи то. Чӣ вай халиждай ман ягон курткаи хеле надидам. Хайрат остинош не. Пешошам ҳамин қисса. Ако мара советсиен. Фақат наген ки тамом апа хусият и уже брак шид. Барои ки ман эсо ҳеҷ куртка намехарам. Ира нигоҳ кунед. Чӣ бояд кард бо ин латтафора? Чӣ совет метиҳем? Ман наметавонам қадри чӣ кардан мумкин аст. Ман дигар чӣ надорам мисол. Бо мара куртка харидианд аз 3 соата. Хулоса беҳад зиқ шудам. Нахоҳ гуфтам куртка ҳамаха дид бит шава. Ҳамун режим, обычный режиме ки дигар курткаҳоро мешум. Не як ҷода ҷамъ шиданд. Хел ҷода вообще нест. Берун ях айна ях ирӯз. Духтарои наку грипчки шидем, рӯймола сахт мебандем, мерем. И сатр нестай, и кинотеатрай. Ана курткара пӯшидам, ак намедонам ба хайр бошад. Ин курткае ки иҷош припашвакай, иҷош хуб холиай. Иҷош ҳичи надора. Лиштаге иҷош пашмаку ҳастанд. Хай как всегда бардакайса ҳар қази. Меброем мерем ҳаво хунук. Бисёр подписчико мегӯянд шумо ҷуда зиндагӣ мекунем. Мо поёни Корвон, Гранд Завод, айна ҷое ки автобусо меоянд. Рӯз қадти лафрӯзу Шараф омадагем. Шарафа барбершоп бурданем.
55 мода мешава. тамошобинон ама автобуси 55 даштам. хоб холе аҷему печкош гиронай небуда как вот призрак шуда температура кадаги аналози директума сарфаскини бояд барем. автобус ай тарафи мо фақат холӣ мерава корвон давад рист мекуна. эй ана тамошо ки 1 соат адри корвон места. Чикойна ира шарафа чикадем. Исе нигоам қашараф серьёзный неста инаби. Рост бегу бежимба. Бе ман нишонти. Коэсе я хат. Тохы? Исе да ана. Я хат. Барам гуфти дилафуза олодош. Ина куда кора нишона метиме. Бейна мегудаку. Рафтем. Ирӯз чихеле ки рӯз шанбе ай. О, мо бояд чикнем. То бигра инам ҷарам қаш мебинем ҳамҷа парковка фақат мемондум духтари вай қасенгилм духтур меомад. Агар дар Тоҷикистон боше, ҳамбуса хӯзаи боше, я рекламато мекунам. Чӣ реклама? Я реклама. Ҳамбусаи Толи. Дар чӣ? Дар рӯпарои дим дарвоза. Самый вкусный. Я мехоҳам шумо редактир بدم. редактир вад мекунӣ ё рекомендовать? Рекомендовать мекунам. тамом шид хурмонав хурмо мегӯ буре пешпеш қади ки баланда шараф 2013 дилафрӯз 2011 2 сол фарқ дора 2 соли ямо омадем сиёма пул гирифтем бисёртар чида мо сиёма ҳар рӯз мебиёем мо иҷаи банкомат пул мегирем да шир гирифтем шири гармакак анакӯз мо тарафи дом печат мерем ма гуфтам шири просто шир мадатиен арако мехоҳам ҳамҷода як чира қайд кунам бисёри подписчикои ман занакоан ба ҳамин хотир духтарако мегӯм мара як кас навистае ки подписчикум хай хафа наша гуфтаен ки ҳамин тоҷикистона фақат паст мегӯй ана ки ҳамин чи уна мошини гуфтаги ҳамин чизи гуфтагита камбағал мехара ам камбағал маем не ки намехарам фачай ох чизи фача фач мегам духтару чихема ва чизи зургум кофе 50 дирҳама гап рафтеста буд бо ман навистам ки чира ма пас задам кофе 50 дирҳамара мега ба тоҷикистона пас мезани одамо мардум бедор шавен тоҷикистон кофе нест тоҷикистон банкомати бепул нест ки ман ира пас занам тоҷикистон давлатай вай номи як мамлакатай ба кофеи фач гуфтану ба банкомате ки пул надораву ба ҳавои сарди зимистониву барое ки свет нест тоҷикистон пас зада намешавад камбудиёан барои ҳамин камтар беғарз айнаи чизои фач лачи моро нигоҳ кардана китоб хонем ки фаҳмем ки маънои калимаи тоҷикистон чияй ва ӯ чӣ дахл дорад дар кофеи 50 дирҳама ки вақте ман бу кофе фачай тоҷикистона пас мезанем фақат паст мекунӣ тамошобинои наиҷа омадем ҷиянам бургер бурдагмон ҳам хасер шудем ки слишком питательный чанд слой сира калимара намефора бо сабой кардем ино проект доран кор карданиян ҳардуш над проектам ҷахай фантанора диден тамом ҳамин акчанқа чиқир буда хела чиқир будае опера балет подписчикои рӯзи дарозмон дар кӯча гузашт торик ҳаво не ки соат 4 чанда 5 амқа ҳаво безеб кани барф меборад
نه ای روی 10 روزه پرگناز ولی برف مودا باید نبوره اینجا بس خدا هم تری زکات بود اس پی نکردیم ویدیو کنیم نه هولم گشته است ما باید دیسک خریم من میگم هولم جی دیسک فروشی هسته رامنال میگه ها هسته اینا کروان داد ماشین و دیسک نشون میداد در کارچ میخورده اینا اومدیم مغازین دیسک هولم وجود داشته دوستای عزیز بگی دلیر یا تموین نه میمورم ای گریفا ما کچکوری رامنال گشتم موین کوفته اینی مرده که نزد ایرو بگی اون اپادو به هوای اون امرهش نه امون دمازده چی نه اون سترین را گوش نمیکنه از میوبیم بگیریم که باید خریدیم اومدیم اینا سالات گرفتیم کاریسکی سالاتای با لذت راست خونه میدویم که سهر قدر رامنال میرم هم خسر استمامون کاریسه خیلی بیاره 33 zakaz 100 sam dodaj 33 zakaz